салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. дар имрӯза видео мо ба шумо маълумот медиҳем дар бораи ҳаёти ҳақиқии актёрони филми арӯси замонавӣ. Видеоро то охир бо диққат тамошо кунед, боварӣ дорам ба шумо писанд меояд. гизем караҷа 7 сентябри соли 1992 дар шаҳри Истамбули Туркия ба дунё омадааст. Соло бошад 28 сол аст. гизем караҷа соли 2017 бо Кемал Экмекчи оиладор шудааст ва муттаҳил аст. берк ҷанкат 9 май соли 1984 дар шаҳри Анқараи Туркия ба дунё омадааст. Соло бошад 37 сол аст. берк ҷанкат то ҳол оиладор нашудааст, вале ӯ соли 2018 вақте ки дар филми Бир Дели Рӯзгар нақшофарӣ мекард бо ҳамроҳи Пинар Дениз ва онҳо аз ҳамон рӯз ошиқиам мешаванд ва қариб ки 1.5 сол бо ҳам буданд. Аммо ҳозир бошад онҳо аз ҳам ҷудо шудаанд. Сабаби ҷудошавии онҳо ин аст ки Пинар Дениз бо Энгин Актурек робитаи пинҳонӣ доштааст. Вақте ки аз робитаи пинҳонии онҳо берк ҷанкат хабардор мешавад ва онҳо аз ҳамдигар ҷудо мешаванд. Меҳмед Али Нуроғлу 7 сентябри соли 1979 дар шаҳри Истамбули Туркия ба дунё омадааст. Соло бошад 41 сол аст. Меҳмед Али Нуроғлу соли 2009 бо Селин Шекеҷӣ оиладор шуда, вале баъди 2 соли зиндагӣ онҳо соли 2011 аз ҳамдигар ҷудо шуданд. Ва боз Меҳмед Али Нуроғлу дар соли 2011 бо Чичек Гулшен Нуроғлу оиладор шудааст ва онҳо як духтар ҳам доранд. Аҳмед Мумтаз Тайлан 12 сентябри соли 1965 дар шаҳри Анқараи Туркия ба дунё омадааст. Соло бошад 55 сол аст. Аҳмед Мумтаз Тайлан соли 2007 бо Айчин Инҷи оиладор шуда, вале баъди 5 соли зиндагӣ онҳо соли 2012 аз ҳамдигар ҷудо шуданд. Ва то ҳол Аҳмед Мумтаз Тайлан муҷаррад аст. Зерин Сумер соли 1945 дар шаҳри Бергамаи Туркия ба дунё омадааст. Соло бошад 76 сол аст. Зерин Сумер соли 1975 бо Гунай Тунҷел оиладор шуда, вале баъди 4 соли зиндагӣ онҳо соли 1979 аз ҳамдигар ҷудо шуданд ва онҳо аз ин оиладорашон як писаре доранд бо номи Буке Тунҷел. Ва то ҳол Зерин Сумер муҷаррад аст. Эркан Север 11 июли соли 1974 дар шаҳри Борноваи Туркия ба дунё омадааст. Соло бошад 46 сол аст. Эркан Север то ҳол оиладор нашудааст. Шояд сабаби оиладор нашудани ӯ ин аст ки бемории саратон дорад. Симге Селчук 1 январи соли 1975 дар шаҳри Анқараи Туркия ба дунё омадааст. Соло бошад 46 сол аст. Симге Селчук то ҳол оиладор нашудааст ва муҷаррад аст. Али Ипин 21 декабри соли 1955 дар шаҳри Анқараи Туркия ба дунё омадааст. Соло бошад 65 сол аст. Али Ипин то ҳол оиладор нашудааст ва муҷаррад аст. Эҳсин Ҷивангил 12 июли соли 1982 дар шаҳри Коҷаэли Туркия ба дунё омадааст. Соло бошад 38 сол аст. Эҳсин Ҷивангил то ҳол оиладор нашудааст ва муҷаррад аст. Озлем Токаслан 13 ноябри соли 1973 дар шаҳри Измири Туркия ба дунё омадааст. Соло бошад 47 сол аст. Озлем Токаслан соли 2015 бо Ҳалук Сарибаш оиладор шудааст ва муттаҳил аст. Дениз Байташ 19 августи соли 1965 дар шаҳри Анқараи Туркия ба дунё омадааст. Соло бошад 55 сол аст. Дениз Байташ оиладор ва соҳиби 2 фарзанд аст. Айлин Кабасакал 27 феврали соли 1974 дар шаҳри Германия ба дунё омадааст. Соло бошад 47 сол аст. Айлин Кабасакал соли 2009 бо Назиф Севин оиладор шудааст ва онҳо як писаре доранд бо номи Серҳат Севин. Омур Оздемир соли 1976 дар деҳаи Шилеи Истамбули Туркия ба дунё омадааст. Соло бошад 45 сол аст. Омур Оздемир то ҳол оиладор нашудааст ва муҷаррад аст.
ایلول دمیرپهلیوان 7 می سال 1986 در شهر استانبول ترکیه به دنیا آمده. سال باشد 35 ساله است. زینب ایلول دمیرپهلیوان تا حال اولیدار نشده است و مجرد است. تویگان اوانوغلو 19 январи соли 1979 дар шаҳри измири туркия ба дунё омада. соли бошад 42 сола аст. Тойган Аваноғлу соли 2019 бо шива беҳрӯзфар оиладор шудааст ва онҳо як духтаре доранд бо номи Дерин Аваноғлу. Угур Бичер 26 июни соли 1988 дар шаҳри измири туркия ба дунё омада. соли бошад 32 сола аст. Угур Бичер то ҳол оиладор нашудааст ва муҷаррад аст. Су Кутлу соли 1991 дар шаҳри Истамбули Туркия ба дунё омада. соли бошад 30 сола аст. Су Кутлу то ҳол оиладор нашудааст ва муҷаррад аст. Ҷан Киран 14 июли соли 1990 дар шаҳри Истамбули Туркия ба дунё омада. соли бошад 30 сола аст. Ҷан Киран то ҳол оиладор нашудааст ва муҷаррад аст. Толга Ортанҷил 21 июни соли 1992 дар шаҳри Истамбули Туркия ба дунё омада. соли бошад 28 сола аст. Толга Ортанҷил то ҳол оиладор нашудааст ва муҷаррад аст. Керим Яғҷӣ 10 июни соли 1984 дар шаҳри Анқараи Туркия ба дунё омада. соли бошад 36 сола аст. Керим Яғҷӣ то ҳол оиладор нашудааст ва муҷаррад аст. Синем Дағлӣ 15 феврали соли 1993 дар шаҳри Анқараи Туркия ба дунё омада. соли бошад 28 сола аст. Синем Дағлӣ то ҳол оиладор нашудааст ва муҷаррад аст. Волкан Баш 1 январи соли 1973 дар шаҳри Эскишеҳири Туркия ба дунё омада. соли бошад 48 сола аст. Волкан Баш оиладор ва соҳиби фарзанд аст. Эге Шарман соли 1995 дар шаҳри Эскишеҳири Туркия ба дунё омада. соли бошад 25 сола аст. Эге Шарман то ҳол оиладор нашудааст ва муҷаррад аст. Зейнеб Шаҳин соли 1982 дар шаҳри Анқараи Туркия ба дунё омада. соли бошад 39 сола аст. Зейнеб Шаҳин то ҳол оиладор нашудааст ва муҷаррад аст. Осмон Баяр 10 марти соли 1952 дар шаҳри Денизлии Туркия ба дунё омада. соли бошад 69 сола аст. Осмон Баяр оиладор ва соҳиби фарзанд аст. Мерве Офлас 23 май соли 1988 дар шаҳри Истамбули Туркия ба дунё омада. соли бошад 32 сола аст. Мерве Офлас то ҳол оиладор нашудааст ва як дӯстписаре дорад бо номи Алан Ҳако. Алааддин Дурду соли 1970 дар шаҳри Анқараи Туркия ба дунё омада. соли бошад 50 сола аст. Алааддин Дурду оиладор ва соҳиби фарзанд аст. Ариф Эркин Гузелбеоғлу 11 сентябри соли 1935 дар шаҳри Газиантепи Туркия ба дунё омада. соли бошад 85 сола аст. Ариф Эркин Гузелбеоғлу оиладор ва соҳиби 3 фарзанд аст. дӯстони азиз, инак мо расидем ба анҷоми ин видео. Агар видео ба шумо махсус шида бошад, дар видео лайк монда ва канал обуна шавед.